амриддин нақшов мудири корхонаи тиллои нақш ва хоҳарзодаи амсари президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 27 майи худро ихтиёран ва бо иқрори гуноҳ ба мақомот таслим кардааст. ба гуфтаи мақомот ӯ бар асоси моддаи 237 ба авбошӣ айбдор мешавад. ба нақшов бар асоси ин банди қонун аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон шоми 27 май хабар дод ки 27 май соли 2021 шаҳрванд нақшов амриддин файзиддинович соли таваллудаш 1985 зода ва сокини ноҳияи Данғара ки барои содир намудани ҷиноят дар моддаи 237 авбошӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида зери таъқиб қарор дошт, ихтиёран бо иқрори гуноҳ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Данғара ҳозир шуд. номбурда дар доираи парвандаи ҷиноятӣ мавҷуд буда ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. қаблан гузориш шуда буд ки амриддин нақшов ба даст доштан дар як занӯзании хунин дар Данғара гумонбар мешавад. ин ҳамла шаби 16 май дар маҳаллаи ҳафтуми шаҳраки Данғара рух дода 7 тан аз шарикони амриддин нақшов дастгир шуданд, вале ба гуфтаи як шоҳиди ҳодиса мақомот ҳанӯз ба боздошти амриддин нақшов ҷуръат намекунанд. дар занӯзанӣ 10 нафар ҷароҳат бардошта, аз ҷумла 4 нафари онҳо бо шумули Саёд Ғиёсов сокини 45-солаи Данғара ва раҳбари ширкати Минофарм корт хӯрданд. ба гуфтаи шоҳидон дар байни осебдидагон шаҳрвандони афғонистон низ ҳастанд ки барои ҷамъоварии шираи камол ҷалб шуда буданд. аксар осебдидагон ки дар беморхонаи Данғара ва шаҳри Душанбе бистарӣ буданд рухсат шуданд, вале Саёд Ғиёсов дар беморхонаи Қарияи боло бистарист. ӯ аз пой ва шикам ҷароҳати зарбаи корт хӯрдааст. мақомот ҷузъиёти занӯзанӣ дар Данғараро то ҳол шарҳ надоданд, вале ба гуфтаи шоҳидон нақшов мехост қисме аз заминҳои шираи камоли Данғараро шахсони наздик ба ӯ бигиранд, аммо Саёд Ғиёсов хоҳиши шахсони фиристодаи амриддин нақшовро рад кардааст.